нархи орд дар бозори шаҳри Гулистон 4-5 сомонӣ нисбат ба 3-4 рӯзи охир поён рафтааст. Аммо нисбат ба моҳҳои гузашта нархи ин маҳсулоти аввалияи рӯзгор то ҳадде гарон гардидааст. Ин маълумотро чанде аз савдогарони бозори шаҳри Гулистон дар ҳоле гуфтанд, ки ному насабашонро дар гузоришамон оммавӣ накунем. чанде аз савдогарон ва соҳибкорон, ки дар ин минтақа ба фурӯши орд машғуланд, бо мо ҳамсоҳбат нашуданд, яъне худдорӣ карданд. гурӯҳи эҷодии шӯъбаи хабар қаблан бо роҳбарияти ин марказ оиди омода кардани гузориш суҳбат намуда будем, вале вақте расидем вазъ дегар гардид. ҳоло 50 килограмм орди навъи якум дар бозор аз 330 то 360 сомонӣ арзиш дорад. навъи орди бона 350 ва навъи дастархон бошад 355 сомонӣ дар бозор ба фурӯш гузошта шудааст. тибқи маълумоти хадамоти гумрук дар вилояти Соғд ба раёсати Умур дар вилояти Соғд давоми 4 моҳи соли равон ба вилоят 10,6 ҳазор тонна орд ворид гардидааст. ин нишондиҳанда дар ҳамин давраи соли 2021 16,4 ҳазор тоннаро ташкил медод. читавре ки мебинед аллакай воридоти орд низ дар соли ҳисоботӣ, яъне дар соли 2022 5,8 ҳазор тонна кам гардидааст. таҳлилҳои мутахассисони раёсати Умур дар вилояти Соғд нишон медиҳад, ки воридоти гандум дар соли 2020 943 ҳазор тоннаро ташкил медод, ки ин нишон дод дар соли 2021 966,7 ҳазор тонна расидааст, ки 23,7 ҳазор тонна зиёд мебошад. воридоти ин маҳсулот дар соли 2022 бошад ба 266,3 ҳазор тонна рост омад. нисбат ба моҳи январ-апрели соли 2021 22 ҳазор тонна кам гардидааст. яъне омор нишон медиҳад, ки воридоти ҳам гандум ва ҳам орд кам гардидааст. сабаби асосии гароншавии орд ба воридот вобаста мебошад. дар моҳҳои январ-декабри соли 2020 ба вилояти Соғд 55,3 ҳазор тоннаро ташкил намуда, ин нишондиҳанда дар моҳҳои январ-декабри соли 2021 ба 44,5 ҳазор тонн расидааст, ки тавре мебинед аллакай 80,5% кам шуда. ин нишондиҳанда 10,8 ҳазор тонна, яъне нисбат ба соли 2020 воридоти орд кам шудааст. ҷумҳури Тоҷикистон то моҳи марти соли 2022 бо 47 кишвари дунё ҳамкории дуҷонибаро баромондааст. танҳо барои воридоти орд ва гандум бо давлатҳои Қазоқистон ва бо Русия ҳамкорӣ мекунад. тибқи иттилои раёсати Умур дар вилояти Соғд ёрии башардӯстона дар соли 2022 аз ҷониби дигар кишварҳо 473,7 ҳазор тонна орд ворид гардидааст. аммо барои таъмини амнияти озиқвори кишвар содироти орд дар соли 2021 ва соли 2022 ба қайд гирифта нашудааст. тибқи иттилои ин неҳод нархи маҳсулоти аввалияи рӯзгор дар вилояти Соғд бештар дар шаҳри Хуҷанд, ноҳияи Бобоҷон Ғафуров арзон буда, сабабаш наздик будан ба корхонаҳои истеҳсолии ордбарорӣ арзёб гардид. дар қиёс нисбат ба соли 2021 дар соли 2022 нархи маҳсулоти аввалияи рӯзгор ба андозаи 110 сомонӣ ба як халта орд гарон гардидааст. гузориши Саид Мухтори Сейданвар, Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоъоти Хабар.